салом дӯстон, ман дарк кардам ки ба шумо бештар фикру ақидаи футболбозон дар бораи Месси ё Роналду хело писанд аст. Кани биёед ҳар дуяшонро якҷоя карда бибинем. Имрӯз мо мебинем ки одамони сиёсӣ, шахсони машҳур обрӯдошта дар байни мардум дар бораи ин ду бозингар чӣ фикр доранду кадоме аз онҳоро интихоб мекунанд? Месси ё Роналду? Зуд обуна шуда лайкро гузоред, мо бошад шурӯъ мекунем. Сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. Дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Нафари аввал дар рӯйхати мо сармураббии мунтахаби Россия Валерий Карпин аст. Ман Гвардиоларо беҳтарин мураббӣ ва Мессиро беҳтарин бозингар мешуморам. Ҳамааш оддӣ. Ҳамин Мессиро дар кадом схемаи бозӣ нагузоред, бозии хуб нишон медиҳад. Барои он ки Месси ин Месси аст, гап дар тактика ва дар схемаи бозӣ нест. Дзюба низ интихоби худро дорад. Мебинем Месси ё Роналду? Албатта Роналду бе ягон шубҳа. Ман бисёр дар орзуи дидани ин футболбозон дар Премер-лигаи Россия ҳастам. Ҳамин Мессиро ба Оренбург оварда 1-2 рӯз дар газони сунъӣ дар ҳарорати 40 градус сартиед. Ана дар ин ҳолат бозии ӯро тамошо кардан шавқовар хоҳад буд. Дӯстон, шумо мехоҳед ин ду ситораи футболро дар Премер-лигаи Россия бинед? Месси дар Зенит, Роналду дар ЦСКА. Хелаям хели састав. Хай аз мавзӯъ дур намешавем ва мебинем ки актёри машҳур Вилл Смит чӣ мегӯяд. Бозии Роналду писандам аст. Бозиашро беҳад сахт дӯст медорам. Ӯ беҳтарин бозингар дар ҷаҳон аст. Бештар стилу шакли ҳаёташро писанд дорам. Аз ҳама муҳимаш он ки одами дилсоф аст. Ана бо суръаттарин одами дунё Ҳусейн Болт чиҳо гуфт? онҳо ду нобиғаи футбол ҳастанд, беҳтаринҳо дар ҷаҳон ё худ дар таърихи футбол. Ман ҳамеша мухлиси ашадии Роналду будам. муваффақияти ӯро дар лигаҳои Англия, Испания, Италия дида ҳаловат мебарам. Роналду кӯшиши бисёр кард то ба ин мартаба расад. Криш монанди монстр бераҳмона омодаи ҳама кор аст. бовар намекунед, вале Владимир Путин низ дар ин бобат суханоне гуфта буд. футболбозе ки ман беҳтар мехонам ин Лев Яшин аз СССР, аз хориҷа Пеле ва Марадона мебошанд. дар бораи Месси ва Роналду он қадар маълумот надорам. танҳо якчанд маротиба номи Мессиро шунидаам ва медонам ки ӯ бо қадди пасте бозӣ мекунад. ҳамин қадар фаҳмидам ки ӯ аз дигарон фарқ мекунад. бале, Путин ҳардуи онҳоро муқоиса накард, вале дақиқ гуфт ки дар бораи Месси бештар шунидааст, яъне ки ӯро интихоб кард. нафари баъди ин шоҳи баскетбол Леброн Джеймс мебошад. ман якчанд футболбози дӯстдошта дорам. ба ман мисол Мбаппе, Неймар ва Месси писанд ҳастанд. Лио легенда аст, вале бештар аз бозии Роналду ҳаловат мебарам. ман то ҳол аз голҳои ӯ дар Реал дар шокам. дар ёд доред он голи ба дарвозаи Ювентус задаашро? Даҳшат буде, даҳшат. ҳамин қасол гузашт, лекин ӯ то ҳол беҳтарин мемонад. дӯстон, ана акнун навбати шумо киро аз байни ин ду нобиғаи футбол интихоб мекунед? лутфан без суханҳои қабеҳ дар комментария нависед. биёед ба ситораи НХЛ Овечкин гӯш мекунем ва интихобашро мефаҳмем. ҳамин зубаи мо шери нар, Роналду нобиға ва Месси худои футбол аст. умуман ман мухлиси сахти Месси ҳастам. ӯ аз рӯзҳои сахт то ба ин қуллаҳо расид. ҳама чизро худаш меҳнат карда ба даст овард. аҷиб, Конори ҳамеша хашмгин чӣ мегуфта бошад? ману Роналду беҳад монандем. ҳардуямон беҳтарин дар кори худ ҳастем. коре ки Роналду дар майдон мекунад ҷои баҳс надорад. бо меҳнату заҳматаш дили миллионҳоро ба худ ҷалб кардааст. ана ҳа, Конорро пурсидем, ҳабиб дар канор намонад боз. ман бо Роналду зуд дар алоқа мешавам. бо инҳо якдигарро табрик мекунем. агар ӯро бо Месси муқоиса кунем, танҳо ҳаминро да ёд оред ки Роналду аз соли 2004 дар сегонаи беҳтаринҳо дар ҷаҳон шомил аст. ин гуна бозингар нест дигар. фикр наметунам ки дар оянда низ пайдо шавад. ҳабиб ва Конор дар ин масъала якфикр шуданд. шумо чӣ? кори Месси ё Роналду ба шумо писанд аст? комментарияро фаромӯш накунед ва моро дастгирӣ намоед. хайр.